салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, яккомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 142 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 800%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 102 микрорайон, соли бароишаш 1996, сӯзишвориш бошад газ, нархаш 33 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим, яккомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 800%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим, яккомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 800%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 16 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 800%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гурхӯрда, 5.5 сотиқ замин, 4 дар хона бо калидор, баня, подвал, даруну беруни хона штукатур кардагӣ тайёр, корои электрикиш кардагӣ тайёр, бетони гирди хона рехтагӣ тайёр, сементблок ҳаст, фақат гирифта мечинед халос. об, свет ҳаст, нархаш бошад 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. то роҳи калон 200 метр роҳ ҳаст. 40 дарахти мевадиҳанда дорад. дару тиреза часпондагӣ. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 102 микрорайон, яккомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 62 метр квадрат нархаш бошад. 270 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 800%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 103 микрорайон, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 300 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 800%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, 102 микрорайон,
ду комната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 56 метр квадрат нархаш бошад. 245 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. корвону ду комната квартира дар 5 этаж қарор дорад. нархаш бошад 175 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад бо тамоми чизу чораш.